Yeah, ZKMC Бин, я хандайты Мара, бачи ҳолова тира боша ба кадом рӯзо HD Production. Бин, базе бакм бин паричайма то интизори ишқит ки миёй пеши ма неки наёмади рафти давом доди рай хита дигона босиди ҳаром пас кади ту нархи хита ҳимат буди ту ҷону ба ҷону дил баробари гуфтум бас ки и корота ба ҳоли ма хандиди майли ханда ки чанд қай ки мефурад ханда далабод мезеба дил ма накаду пора ту хатию даст ба даст мегарди русиё мара мекаши ту ҳаром ба чашмони сиёд нагу ки ман мерам ишқи мора ҷидо накӣ ҳаромаки русиё мара девона накӣ ишқа ту надонисти нишону додум ишқа гуфтум ман маҷнуни тим найли ман нестим шавне нагем ки бемеҳракит хорузор ши да салон дидамиш имрӯз дига каса интизор ши паричай бемеҳракм чи ба и корота кади худат рафти ба раҳи дур мара монди таъқиб то ҳол интизори ишқит чидум ки бармегарди неки наёмади пеши ман мебудай тақдир паричай бемеҳракм чи ба и корота кади худат рафти ба раҳи дур мара монди таъқиб то ҳол интизори ишқит чидум ки бармегарди неки наёмади пеши ман мебудай тақдир давом доди рай хита ба гапи дугона рафти сумпарас умадиди бодачо нафти нигоҳ кӯ пеши пота даки ҷо мондесте қадам кадом тарафе ки бӯи су мекунад дам ба дам бизан ту қадаму таката ката бумон ки ҳаракат ки бидав ту бо намони таъқиб медонам ки дери чид бояд биҷунбони имшав дискотекара ту серку ма пиёнам имшав духтараки 18 сола оли надидай ҳаёта ту чӣ медонӣ беруна бас ки шавгардита оли ту майдааки навуже раҳгардон да назари ё чад майда да назари ма калон очай ту дарахте шинон ки меваш мета наин ки ба ҷои мева ҳар рӯзо азобуш мета шабои дароз модари ту кофти духтариш да уже модари ту деркадай дастоди духтарита паричай бемеҳракм чи ба и корота кади худат рафти ба раҳи дур мара монди таъқиб то ҳол интизори ишқит чидум ки бармегарди неки наёмади пеши ман мебудай тақдир паричай бемеҳракм чи ба и корота кади худат рафти ба раҳи дур мара монди таъқиб то ҳол интизори ишқит чидум ки бармегарди неки наёмади пеши ман мебудай тақдир